Ассалому алайкум, дар бораи се ҳолате, ки ба хонаи касе даромаданам, ба шумо хабар расонидам, ки дар инчунин дар таърихи ислом омадагия, дар ояти Қуръон ҳам кардагия, ки дар вақти пеш аз намози бомдод, вақти офтоб дар байни осмон будан, байни осмон будан, як соат пеш аз намози пешин мешавад ва пас аз намози шом. Дар ҳамин оят чӣ сабаб оят, ҳамин оят нозил шуд, манъ карда шуд барои хонаи ғайри хонаи худ даромадан? Як рӯз ҳазрати Абубакр Сиддиқ разиаллоҳу анҳу дар хонааш, мумкин дар офтоб загара дам буда, ки як ҳамин саҳобӣ мезана медарояд. Ҷураи наздик чӣ хеле мезана медарояд, мега: «Ман ҷура наздиктам, якҷо мегарем, чи як бо дари тира чӣ кунам, тақ-тақ кунам». Медарояд, баъд мегира, мепӯшонам ҳамн ҷисмеш, ки луч будаги, почиша, миёнша. Баъд ба дилаш мега, ки: «Э Худовандо», мега, дар ҳамин ҳолат даромадани хонаи ғайри хонаи чун Худованд манъ мекард, ояти Қуръон омадагӣ, аз раги ҷон ба шумо наздикам. Ба дилаш ба Худованд роз мега ҳазрати Абубакр Сиддиқ разиаллоҳу анҳу. Оят нозил мешавад баъди ҳамин воқеа дар масҷид. Пайғамбар салам ҳамон рӯз хабар медиҳад, ки ҳамин ҳамин се ҳолата хонаи ғайри худтон, мега, надароя. Мега, надароя мумкин нест. Барои чӣ? Хусусан ҳамин пешаи бомдод одам хеста таҳорат мекунад, намоз мехонад. Хаста пешаи бомдод одам дар хонаи худаш, баъди шом одам аллакай ужин мекунад, ба хобравӣ тайёрӣ мебинад. Хаст чӣ қадар хонаи одам медорӣ, одам худаш тайёрӣ ба хоб дидеса. Байни мисол, ки офтоб дар байни осмон буданда, як соат пеши намози пешин, одам мисол дам гирифтеста, ё ки одам мисол ай далнабоиншикӣ омадаги, хоб рафтеста дам хонааш, ё ки мисол одам сменаи шабона буд, омад дар хонааш, дам гирифтеста, хова, ё ки одам просто дар офтобӣ загара кеста, гуфти ба гапи замонавӣ, ё ки зану шавҳаранд, якум кори зану шавҳаришонро мисол ки анҷом медиҳанд, пеши Худованда савобу, чӣ мегӯянд, амали некшонро мекунанд, Худованд савобшонро, хайршонро иҷода бигардонад ҳамсарои мусалмонон, иншоалло. Ё ки мисол, чӣ мегӯянд, офтоб байни осмон гармида, кӯдак шиқати модар мисол хобай дар хона хаста, ҳар чиз дагиш мумкин аст. Барои ҳамин мебинем, ки Аллоҳ таоло раҳми бандаша мехӯрад, ки мисол бандаи маро, мисол, ки нороҳат накунед. Вақте ки банда Худованд ки роҳат ки дод, ҳеҷ кас бояд ки роҳати ӯро нороҳат накунад ва безобиташ накунад, хаста. Инам хеле ман ина ки шумо гуфтед, коракотон накардем, ман коракомаша кардам, ужиномон кардем, она дар ҳавои тоза барои шумо видео кардастам. Коракои хонамаш кардагӣ, пухтупаз, ҳама чиём кардагӣ, хона чӣ кардагӣ, шумо қатъи инаки видео кардастем. Ман 24 соат дар пеши видео намешинам. Ман корам мекунам, ба кор берун, ин чизи май, хобби май, хобби мегӯянд ку, хобби яхе одамо расмкашия, мисол, рақс кунӣ, чи хобби ман ба инсонҳо манфиат расондан. Барое ки дар ҳадиси Пайғамбар омада, ки беҳтарини шумо касе аст, ки ба инсон, ба халқ манфиати зиёд меорад. Бале, илма гирифтанаш фарз аст дар ба зани мусалмон, ба марди мусалмон. Дар ҳадиси Саҳиҳ Бухорӣ омада, ки талаби илм барои ҳар марду ҳар зан фарз аст. Гирифтани илм фарз аст барои ҳам мард, ҳам ҷинси мард, ҳам ҷинси зан дар дини ислом, ва расондани ӯ ҳам фарз аст, ҳам қарз аст дар гардани донишманд. Бале, ҳам фарз аст, ки бояд бирасонем мо ба одамо, ҳам қарз аст, ҳам амр кардагие, ки дар ки аз ман оятеро фаҳмида бошед, бирасонед, ва дар қиёмат ман шуморо гуфтам, бо ба шумо ба ёдтон мерасонам, ки олима, донишманде ки доништа хаб кард, мисол, ман медонам, хаб мекунам, Худованд паноҳ диҳад, ки оҳанеро мегудозанд дар оташ, дар чӣ мегӯянд, алобу дар забони олим доғ мемонад, ки забон таброр мегӯянд, ҳамн забоне ки хомӯш кардӣ, даводи нешишти, ки тара подписчико гуфтанд, ки бира дар паши парда бишӣ, дар паши парда рафти шиштӣ, ё ки бира кори хоната, кори хоната кардӣ, шиштӣ, ё ки бира чиз, ду ракат намозта бихон, намозта хонди, бо одамо илмта нарасондӣ. Бо хоҳар мега, ки чӣ дар Ютуб буромадӣ, бас ки Ютуб буроита, хоҳари худам мега, дар Ютуб чӣ буромадӣ, мега, ина ман гап намезанам, дар иҷо хаб кардам, шиштам. Хоҳари ман маълумоти олӣ дорад, Донишгоҳи исломии Душанбе хатм кардагия, дар мадраса 3 сол хондагия, дар Донишгоҳи исломӣ давлатиши 5 сол дига хонд, 8 сол хондагия. Марам хеле мега, ки ту дар Ютуб набуро. Ман хоҳарам гуфтам, ки кори худай, дар Ютуб набурои, набурои, гап намезанӣ. Ин мара Худованд маҳората дода баромадкунира, баромадкунӣ ки намоз баромад кардастам, баромадкунӣ кас карда наметавонад. Ба як нафас бе обнӯшӣ, бе ҳечи, дар ҳавои хунук бишинаву гап занад, ин раҳмати Худованд аст. Худованд ба ман амира насиб гардондаги гапзанира. Вақте ки дар Порсол дар хатмкунимон ман баромад кардам дар трибуна, муаллимонро миннатдорӣ кардам, мисол, раҳматшон гуфтам, барое ки омадед дар ҷашни хатмкунии мо, дар рӯзи дипломгирӣ монда. Муаллимаи англисимо дар Ютуб, дар чизам, дар Ватсапам гуфт, ки: «Фирӯза, ту, гуфт, маҳорате ту дорӣ, гуфт, ина ман надорам, гуфт, ман ина забони англисӣ дарс метавонам, гуфт, ман дар трибуна буром, гуфт, ман гум мекунам, гап зада наметавонам. Чӣ қадр ту, гуфт, ораторский, гуфт, баромад дорӣ, гуфт, хел мебуроӣ, гуфт, буромадӣ, гуфт, гап задӣ, гуфт, ман 4 соле ки туро дарс додам, гуфт, ман фикр намекардам, ки ту иққа баромади хушрӯ карда метавонӣ. Молодец, гуфт, ты умничка, гуфт, ханта бизан, гуфт, тарафи ман ки баромадӣ, гуфт, бо ман дар варақ нависта будам ҳамон гапҳое ки муаллиморо гуфтам, дар варақ навистам, ки яке дар он ҷо чӣ накунем, гум накунем, забони русӣ забони модари ман неста ку. Дар хона машқ кардам, тренировка кардам, лекин варақа дар дастам қапидам, ки ягон калимаашо гум накунам. Дар дастам ҳам барои чӣ мегӯянд, қувваи дилам қапидам ҳам варақа. Баромад кардам, ҳама зал ҳамин хел, чӣ мегӯянд, вай кардан, чақчақ задану ҳамашон молодцы гуфтанд. И муаллимоам дар чиз Ватсап нависанд: «Э, молодец, ты умничка, я ты чиз оратор будааст, баромад мекардааст, чӣ мекардааст». Ман таърифкунӣ нестам, мисол, гапи воро гуфтестам ба шумо. Ман таъриф намекунам, ба шумо мисол меорам, ки таърифкунӣ сифати шайтон не, ки ба шумо бояд бугум ку, мисол, ки Худованд маро чӣ маҳорат дода, бояд ки ба шумо бояд бирасонам. Одаме ки маълумоти олӣ дора, мера уборщицагӣ мекунад, ӯ маҳората кор кард на, ӯ мушкили ӯе ки мера уборщицагӣ кор мекунад. Ман Худованд маҳорати гапзанӣ дода, маро Худованд маҳорати ба одамо расонданӣ дода. Чӣ ба мерафтам уборщицагӣ мекардаму монда мешудам, меомадам ба шаб, баъд як кас як сухани Худованде, ҳадиси Пайғамбар расонда наметонистадастам? Албатта ки не. Хуб, подписаться, лайк ва поделиться фаромӯш накунед. Медарам шумо.